Амада, ассалому алайкум. Иншааллоҳ ки созен хубем. Ирӯз сар мекунем якумин дарсмона дар Wildberries. Барои дарса сар кардан дарси якум мо мешавад сохтани карточка дар Wildberries. Чӣ хел карточка товар бисозем дар Wildberries. Барои сохтани карточка мо дохил мешавем ба лични кабинетмон, раздели товари ценӣ, баъд карточка товара дохил мешем ва дар инҷа нишон метавонам мода ҳамаи аму карточкаҳоеро ки мо уже сохтагем. ва агар шумо нав магазинтона ҳуй кардаги бошед, ай шумо ҳама холиай, ягон чиз надорад. Ана барои сохтани карточка айнол мо мерем добавить один товар. Барое ки мо як товар рӯзи як карточка сохтанем, один товар. Ва дар инҷа нишон медиҳад ҳамаи аму чизҳоеро ки мо бояд барои сохтани карточка пур кунем. Якум, добавить кардани фото. Дар як карточка мо метавонем ки 30 та фото добавить кунем, 30 та сурат добавить кунем, 1 та видео. ва агар ягон чизе ки нофаҳмоӣ бошад, масалан размераш, чӣ хеда кадом формат бояд добавить кунем, миёрем мишкамона дар рӯи ҳамин аломати хитоб ҳамаша маълумоти пурратара инҷа мода мегӯяд. Барои сурат дар як карточка товар то 30 та сурата мо метавонем ки добавить кунем. Размераш то 10 мегабайт, разрешенияш i700 то 933 пиксел, формати PNG, JPG ва видео бошад формати MOV, MP4, размераш то 50 мегабайт, количество тока як та видео добавить карда метавонем, тамом. ва ҳозир мо добавить мекунем як сурат. Ман ира просто барои пример барои шумо гирифтагиам добавить мекунем. дальше агар ки бо добавить кардани бошен суратҳои дигаратона просто ҳамин плюса меҷихен, бо суратҳои дигаратона мебурора, меҷихен, ҳамин хел открыть добавить мекунем. дальше бояд мо номи товармона бинависем. Чӣ чизе ки ҳастай, например телефонай, наушникай, ман кроссовки ман инҷа менависам. Иҷада мо бояд ҳамо калимаҳоеро бинависем ки самаи важни ҳама даркори калимаҳое ҳастанд ки ба ҳамо калимаҳо моро метавонанд ки дар Wildberries клиентҳо биёбанд. Например кроссовки. ягон кас дар Wildberries дохил мешавад, кроссовки даркоршад, тапояс кроссовки менависад. Ранги сияҳ даркоршад, кроссовки чорни менависад. Барои ҳамин мо метавонем дар инҷа ҳамо калимаҳои важниша ҳамоша бинависем. Например кроссовки белый, барое ки ҳама кроссовки сафедай. белый. бо метавонем ки ягон чизе ки например и ҳастай Nike, кроссовки Nike, дар давом метавонем ки бо Nike бинависем. барое ки Nike уже худаш як бренди машҳурай, бренди популярнай, бисёри мардум ай рӯи брендам мекованд. Менависем Nike. баъд сразу бо дар инҷа мебурорам мода категорияи ҳамин товармона. Кроссовки чӣ категория ки боша, ҳамонро мо выбор мекунем обязательно. Кроссовки. Дальше 18 плюс. Мо иҷода галочка намемонем, барое ки агар ки ида галочка монем, дар клиентҳо ҳамин товари моро хира нишон медиҳад. Дар клиентҳое ки ӯ подтвердид карда нестанд ки 18 сола болоанд. ира ки вақте худмон ки галочка мондем, тоқа ҳамин товари худмона ай одамое ки уже подтвердид карданд ки ай 18 сола болоя, амвода нишон медиҳад. ай 18 сола поёна нишон намедиҳад. барои ҳамин мо дар ин даркор нестай, галочка намемонем. дальше мерем артикул продавца. Артикул продавца чия? И просто так и артикул продавцара тоқа ҳамо одами продавец тоқа худаш мебинад, ҳамо савдогар худаш тоқа мебинад. ира ягон каси дига намебинад. И барои хита даркор мешавад. барое ки например мо якчанда
карточка создат кардагим, уже добавить кардагим. Барои перепутать накардан мо артикул продавца менависем, чтобы ки иша иш фарқ кунем ки и кадом товар монай, иш кадом товар монай. Барои ҳамин менависем. барои хубтар фаҳмидан ҳамин кроссовки ки ҳаст бо менависем кроссовки. кроссовки мумкин аст ки шумо якчанд намуди кроссовки, якчанд карточка ай ҳамин имена ба кроссовки, товар кроссовки, но дигар размерош, дигар хел мақсад цветош боша. Барои ҳамин артикули продавцара например менависем ки кроссовки белый, например размери 42, чтобы ки перепутать накини ҳамёра, сразу худат бифаҳми. размери 42, чтобы ки ёфтани ҳамин товар датта осонтар шавад. Дальше мерем. Бренд. Агар ки шумо уже бренди худтона дар ҳамин дар он создат кардагӣ бошед, шумо метавонед ки просто так ҳаминҷа выбрат биҷиқен ва дар инҷа номи названияи ҳамон брендтона менависед. Чӣ чизе ки боша фарқ надорад, ҳамонро менависед, мебурад, добавить мекунед. Агар ки надошта бошедам, и обязательно нест, ҳеҷ намекунад. Например Nike, ҳозир ҳамин товари мо Nike ҳастен, нама барои пример ҳозир добавить мекунам. Агар ҳаминҷо биёш Nike вот ҳамин хел добавить мекунем. Агар ки дошта бошед, надошта бошед, добавить ҳам накунед, ҳеҷ намекунед, и обязательно нест. Дальше свет и ранги товартон, ҳамун товартон чӣ ранге ки ҳастай, ҳамонро менависем. ҳамун бори шумо, например ин кроссовки ма ҳозир сафедай, анамира ман бояд ҳаминҷа тоқа ранги сафед бинависам. Дигар хел рангҳо нависан дар кор нест. Лишний ранг нависан, лишний светҳоро дигар добавить кардан дар кор нест. барои ҳамин белый ки боша, ҳамун белый тамом. белый. баъд инҷа худаш автоматик уже пешниҳод мекунам, якчанд рангҳоро мо ҳаминҷа мекавем, ранги худмона меоем. Вот белый вибр мекунем, тамом. дальше дигар добавить намекунем лишний светҳо. TNVD ира иншааллоҳ ки ман дар бораи пратар як видеои алоҳида мекунам, бо мефаҳмонамтон. барои ҳозир ман ира калтак бифаҳмонамтон, шумо намефаҳмед. хубтараш ягон як видеои алоҳида мекунам, иншааллоҳ ки бо хубтар мефаҳмонамтон. дальше мерем. описание и барои маълумоти пратар дар бораи товари шумо. маълумоти пратар дар бораи товари шумо. шумо дар бораи товартон маълумот метен. ҳамине. Например ҳозир ман барои фаҳмидани шумо инҷа сгенери роҳат мекунам, мақсад ки худашам ке айрӯи названия ва айрӯи ҳамун чизои айрӯи фото ва ҳамун чизои ман ҳозир инҷа описание месозам, ке примерно мета не ки шумо обязательно худтон через аналитико, агар ки форатон ки товари шумо хубтар аввал хубтар продвигатш кунад ва ёфтани мардум, товари шумо дар мардум тез ёфта шавад ки поис метан. барои ҳамун шумо дар инҷа ҳамун калимаҳои важнга гирифта описание тайёр карда метавонед ки через искусственный интеллект нами ChatGPT ҳам ёқати бигирен описание тайёр кунед. не ки вақте ки метавонед ключавикҳои даркориро, ҳамун калимаҳои даркориро через аналитико ҳамин хел ёфта вибр карда ҳамун калимаҳои важнро ба ChatGPT ҳам ёқати вақтона описание тайёр карда дар инҷа мемонед. ҳозир ман барои фаҳмидани шумо просто сгенери роҳат мекунам, чтобы ки шумо бифаҳмед. камтарштар мекунем. вот ина додак мода кроссовки Nike белого цвета. ҳамин хел дар бораи ҳамин товари шумо маълумот мета, айрӯи ҳамун информатсияе ки шумо уже навистагиен. например нама бренд добавить кардам Nike, дар инҷа ина кроссовки Nike.
ман названима категориям кроссовкияй названида кроссовки белли Nike мондагиам айрӯи ҳаму мада ҳами хел тайёр карда додак ҳамин қадар тайёр карда додак не ки шумо обязательно барои хубтар осонтар профессионални шидани карточатон шумо хитон обязательно хитон бигирен профессионални описани тайёр карда бомонед дальше мерем показать все ҷада меҷиқем характеристикаи товартона мебурорад чӣ характеристикаҳо дорад дар инҷа добавить мекунем ҳар чӣ қадар ки шумо характеристикатона ки зиёдтар дар инҷа пир кардем ҳамон қадар барои клиентотон паниятнитар мешавад вақте ки клиента кроссовки дар кор мешавад ӯ медирояд обязательно ҳамон характеристикаи товари шуморо мехонад ки чӣ хусусиятҳо чӣ характеристика дорад например товари шумо мужскояй полда шумо менависед ки ҳамон кроссовки мужской менависед женской боша женской менависед ҳамин хел пир мекунед характеристикаҳоро ҳар чӣ қадар ки бисёр пир кардем ҳамон қадар барои клиента паниятнитар мешавад ва клиент тезтарак метавонад ки хулосаи хича бубурад ки бихарад товари шуморо ё ки не барои ҳамин материал состав сезонност например летни боша тобистона боша менависем летни зимистона боша менависем зимни ҳамин хел менависем як чиз дигаша фаромӯш накунам бугум ай ҳар товар например ай телефон дигар хел мешавад характеристикаш ай кроссовки дигар хел мешавад характеристикаш бо ай одежда характеристикаш дигар хел мешавад ай ҳар товар характеристикаи ба хича характеристикаи алоҳида дорад например чизое ки ҳозир дар ҳамин ина дар кроссовкида ҳозир мо дар бароварда ки материал верха материали ҳамин болои кроссовкиро мега ки чӣ материалай ҳамира мега ин чиза ҳеҷ вақт дар телефон намебурорад дар телефон дигар чизо мебурорад чанд сим картага например мебурорад ҳамин хел чизои ба хича мебурорад ана ҳамора ҳамаша пир мекунем обязательно чанд қадр ки зиёд пир кардем ҳамон қадар барои шуморо ва барои клиенти шуморо хубтар мешавад ки читоби тезтар хулосаша бубурад ва фаҳмотар шавад барои клиентҳои шуморо дальше мерем дальше баркод размер и цена баркод чия баркод ҳамон рақаме ҳастае ки ҳозир аввал ай цена мерем цена для всех размеров агар шумо ценатона мондани дар ҳар размер ҳар хел цена мондани ҳастан товарое ки например ин кроссовки ҳозир размери ҳархела дорад шумо мехоҳед ки например дар размери 42 нархи 1000 рубл монед дар 44 1200 рубл монед барои ҳамон дорад дигар як раздели дигар дар медоред аюҷа пираттар хушрӯтар мемонед нархотон агар ки дар инҷа монден ҳамаи ҳамон размерҳоро ба як нархи ки ҳаминҷа например ҳозир шумо 1000 рубл мемонед ба ҳамин 1000 рубл ҳамаи ҳамон размеротонро нишон медадад клиентро тамом барои скидка мондан барои дар ҳар размер нархи алоҳида мондан ҳоли дарси алоҳида мешавад иншааллоҳ бо пираттар мефаҳмонтон дар бораи дальше мерем только для ИП и юридических лиц ира мо галочка намемонем барои чӣ барои ки агар вақте ки ира галочка мондем мардуме ки одамое ки миян например оптови хариданӣ мешаванд и амвода дар кор мешавад агар шумо оптови фурӯхтанӣ набошед ира метавонед ки галочка намонед дальше мерем таблица размеров дар инҷа таблицаи размерҳои ҳамин товартона например ҳамин кроссовки чанд размер дорад 38 дорад 40 дорад 42 дорад 44 дорад айрӯи ҳаминҷа таблицаша тартиб медиҳем ишнамни иншааллоҳ ки ман дарси алоҳида мекунам мефаҳмонамтон барои чӣ ман гуфтастам ки ҳар як таира ман дарси алоҳида мекунам барое ки ҳозир ман дар инҷа агар
кӯтоҳ карда ман шуморо бигӯм, мумкин ки шумо нафаҳмед. Барои ҳамин иншоаллоҳ ки дарсҳои ояндара пайгирӣ мекунем. Иншоаллоҳ ки ма дар дарсҳои оянда мефаҳмонтон бопурратар. Дальше мерем. Габарити упаковки. И чие? Габарит. И ҳамун товари шумо чӣ қадар длина дорад, например дарозиш чанд қай, паҳмиш чанд қай, баландии товартон чанд қай, чанд грамма, чанд килограмма, вазни товартон чанд қай, ҳамвора дар инҷа пур мекунем. Обязательно аҳамият метем ида ҳамун чанде ки ҳаста ҳамуро менависем. Например ҳамин ҳозир агар ки дарозии ҳамин 10 сантиметр бошад, агар ки шумо 9 сантиметр бинависен, шуморо дар вақт берес ира проверка кардан шуморо штраф мекунад. Барои ҳамин агар ки 11 нависен, неки штраф намекунад. Неки агар кам нависен, шуморо штраф мекунад. Барои ҳамин дар ин чиз бисёртар аҳамияти калонтар метем. Дарозиша менависем, баландиша менависем, паҳмӣ ва вазни товари шуморо. Вес упаковка дар инҷа гуфтагиай. Инҷа бо вақте ки шумо товартонро мегирем барои равон кардан ба склад, барои ба клиента бурда расондан, шумо упаковкаш мекунед. Например дар дари ягон коробка мезанедш. Инҷа веси тоқа ҳамин товартонро, например ҳамин кроссовкиро хича тоқа намемонед, веси ҳамин кроссовкиро қатъи ҳамун вақте дар дари коробка упаковкаш мекунед, қатъи упаковкаш чанд килое ки мебарояд, ҳамуро дар инҷа менависем. ва ҳамин хел сертификат и декларатсия. И документҳо барои нишон додани сертификат и декларатсия ё ҳамун документҳое ки подтвердид мекунад товари шуморо, например оригинал биданша документҳои ҳамун товари шумо. Например одамое ҳастанд ки футболка мефурӯшанд, вода дар кор мешавад ҳамин сертификат ё ки честный знак гуфтани чиз дар кор мешавад, ё бояд обязательно, барои ки баъзе одамое ҳастанд ки ба як хел материалҳо аллергия доранд. Чтоб ки ҳамин чизо набошад, шумо бояд честный знак тайёр кунед, сертификат тайёр кунед, бимонед. Вақте ки сертификат агар дошта бошед, дар инҷа номерашро менависен, срок ай кай то кайам менависен, мемонед. Ё ки агар ки мақсад ки бессрочно бошад, просто ҳамин бессрочно галочка мемонед, тамом, дигар дар кор намешавад ки и срокша пур кунед. Rich content. Иншоаллоҳ ки барои ишами и камтарак мавзӯи дурусттарак мешавад. Ира ма видеои алоҳида карда шумода мефаҳмонам. Обязательно дарсҳои ояндаро иншоаллоҳ ки следид мекунем, ман пурратару хубтар бо мефаҳмонамтон. ва вақте ки сохтен, ҳамаро пур карден, ҳамаро хушру пур карден, полни буд карден, метонен создать и завершить бичукен, тамом. Вот инҷа гуфтагие ки ҳамун чизое ки оли шумо указат кардинастен, мега ё обязательно шумо указат кунед. Мега вақте ки карден, ҳаминҷа сохранить мечукен, тамом. Создание карточки товар, тамом. ҳозир инҷа нишон метавозем ва обновить мекунем. Вот. Бароварда кунем. ҳамин товари моро уже инҷа бароварда. Ана михел метонем ки карточкаи худтона создат карда, иншоаллоҳ ки фурӯштона сар кунем. Обязательно подписатсияро фаромӯш намекунем. Агар ки бихоҳем ки ҳамин хел дарсҳо зиёдтар шавад, агар ягон нофаҳмоиё бошад, метавонед ки дар комментария бинависен. Иншоаллоҳ ки обязательно дар бораи ҳар як нофаҳмоиё шумо мо видео карда шуморо хубтару фаҳмотар мефаҳмонем. Подписатсия ва дастгирро фаромӯш намекунем дӯстон.